ассалому алайкум, ватани азиз. Дар бораи чист туҳмат. Мо набояд ки туҳмат кунем. Медонем барои чӣ? Вақте инсон туҳмат мекунад, ӯ туҳмати кардагиша ҷазоша мебинад. Ман яра аз ҳаёти худам ба шумо мисол меорам. Вақте ки ман дар вақти СССР таҳсил мекардам, як ҳамкурси ман маро туҳмат кард. Чӣ қадр туҳмат кард? Ба духтараки ҳамкурси дигам, ой хориҷия буд. Ба вай рафта мегӯяд ки ами Фирӯза духтари гандаи моро дар хобгоҳ рӯз наметиҳад. Моро комната обшид баромада рафта квартира гирифта. Моро дар квартира ҷо кунем. Ба ҳамкурсам омада и гапа ба ман аниқ накарда, ҳамин туҳмата 25 қариб 30 сол мегирад, чӣ мекунад? Нигоҳ медорад дар худаш. Баъд ӯ маро мекоба, ҷустуҷӯ мекунад, мегӯяд ман биём Фирӯзаро қатиш аниқ кунем. Гапа рост ё дурӯғ? Баъд ҳамин сол маро коф ёфт. Мегӯяд: Фирӯзаҷон, мегӯям, қатара кофтам, ёфтам. Мегӯяд: и гап, мегӯяд, дурӯғ будай? Мегӯям: чӣ гап мегӯм дурӯғ будай? Ними гап. Ва и гапа гуфтам, ту ҳамин 30 сол ту нигоҳ кардӣ, қандодта бизан. Гуфтам: ту ки ганда одамӣ. Гуфтам: чӣ будай? Да кинагир будай. Ту намеи пеши ман ҳамин гапа ман гуфтам, нагуфтам. Тоҷик рафта гуфтааст инему ки маро Фирӯза аз хобгоҳ пеш кард. Охир хобгоҳи ман буд, хобгоҳи падари ман буд ки ман туро мехостам пеш мекунам. Ин гапа бигирем, мантиқан агар фикр кунем хобгоҳи падари ман нест ки мехостам туро пеш кунам. Ҳолон ки дар чӣ мегӯянд, характери ман нест хеле кор ки одам ки хебраиҷа мисол. Ки мо дар оила калон шудагем, доим дар хонаи меҳмон буд. Мо одамои шаб иста хона доим доштем, доим. Ман ҳамин оила калон шудагем. Чӣ қадр мо мехостем мегӯем ки тхай хобгоҳ бора, ҳолон ки хобгоҳи падари ман нест, ман соҳиби хобгоҳ нестам. Ба ҳамкурсам айма бахшиш пурсид. Ҳамин хе бахшише пурсид ки мара гӯ ту набахшӣ, мара Худо намебахшад. Гӯ ман 25 сол зиёд, қариб 30 сол шуд. Гӯ ман ҳамин хедароном гӯ месӯзад ки ман ҷаҳонро гаштам. Гуфт: бо медонӣ як гапи дига чӣ гапи хушрӯ гап зад. Манам приятно шигуфтӣ расоид. Мегӯям: ман гаштам ҷаҳонро, мисли ту барин дӯст наёфтам. Гуфтам: албатта ки мисли ман дӯст намеёбӣ. Мисли ман дӯст гуфтам дар ҳеҷ ҷо намеёбӣ. Гуфтам: барои ки мара Худо ҳамин офаридагиа. Ман гуфт ҳамин ҷигархун шидам, ҳамин гӯ зиқ шидам. Баъд компенсатсия вай кард мадар. Мадар гуфт: сум бояд чӣ кунем ки ягон чиз роҳат кунӣ, истироҳат кунӣ. Бо мадар сум вай кард. Як картам перевод кард ки рав ягон ҷо истироҳат кун. Хоб шуда. Гуфтам: хеле, яъне ки туҳмата бинен чӣ хел 25 сол зиёд ӯ ба даруни худаш гапа гирифта, дарунакӣ мегӯяд вай кардам ки бимбурам ана чиз аз дунё гузарам, и одамро туҳмат кардам. ҳаҷ меравад, дар ҳаҷ одаморо мепурсад ки мехоҳед Фирӯзаро намешиносед? ӯ ҳоҷиё мегӯяд: мебахшед, дар Тоҷикистон 9 миллион бошад, 1 миллионаш Фирӯза ном дорад. Кадоми Фирӯзаро шумо дар назар доред? Мо намешиносем ин Фирӯзаи шуморо. Сурати маро нишон медиҳад дар ҳоҷиё ки одамро намешиносед. Мегӯям: валлаки мо инро намешиносем. Ин касе аст ки хеле одами хуб менамояд. Одами хушбахт инсоне. Баъд ҳамкурс мегӯяд: ой, хушбахттарин инсоне ки ман наёфтаистам, ҳамеша гуфтистам. Ба ҳаминора мара қисса кард ки мара бубахш. Фирӯзаҷон, ту маро набахшӣ, Худо маро мебахшад. Бинед чӣ қадр гапои хушрӯ гап зад ки гуфт: ту маро набахшӣ, мара Худо намебахшад. Гӯ қасол гӯ ман ситам кашидам, рӯҳан гӯ азоб кашидам ки ту маро мисол ки ӯ рафта гуфта, ин гапа боли нагуфтам дар шумо. Рафта гуфта ки туро Фирӯза ҳар гап мегӯяд, туро Фирӯза ганда кард, ту духтари бадӣ, ту гандаӣ, маро ай хобгоҳ пеш кард. Ҳам ӯро рафта ай номи сиёҳ карда духтараки ҳамкурси мара. Ҳам худшо рафта номи чӣ карда ки яъне ки мера хобгоҳ пеш кардам. Хайр гуфтам одамои беақлам бисёранд. Ба гапои беақло дода нашавем. Бахшиш пурсидам. Духтар гуфт: бо мара гуфт ман туро компенсатсия бояд кунам, сум бояд вай кунам. Ман гуфтам: сум дар кор нест. Гуфтам: не гуфт ман инро ният кардагим бояд шумода вай кунам. Хай шумо данед духтартонро ягон чӣ мехарем. Гуфтам: майла хай. Баъд пул перевод кард, рафтам духтаронро чизои мактабиша харидам. Как раз вақти мактаб буд, рафтам чизои мактабишон харидам. Барои ҳамин инсон ҳамин рӯҳан азоб мекашад. И якта қиссае ки мада ҳамин туҳмати гапӣ омад. Гап қатӣ туҳмат кардан. Ина бинед ки чӣ хел ситам кашида, чӣ хел чӣ мегӯянд, платит кард. Сумшо спорид барои туҳмати кардагиш. Дидед чӣ қадр азоб кашид. Туҳмат чӣ хел одамро мекунад ки ман агар мурам, Худо маро намебахшад, дар дунё пеши Худо ман чӣ ҷавоб медиҳам? Ай одамо шудиянд дар комментарии ман гуфтестиянд ки дандони ту ранги дандони харгӯше. Қанта бизан бародар, қатъиям гапои гуфтагид. Гапи дигар надорем, гапо менависед дар комментарӣ. Дандони ман дандони гаргӯше, ранги заргӯше чӣ хел аст ки Худованд маро сухани гӯё додагиам. Шумода маъқул ҳаст, нест, ман гап мезанам. Сухана Худованд ба ман дода, маҳорати сухангӯира. Фаҳмо ҳаматон азиз, касе ки гапои ноҷо мезанед, ба зарари худтон мезанед, ба зарари ман намезанед. Мара хандам гирифт. Мегӯяд дандонатон ранги дандони харгӯше.
خندتون رو بزنین.